таблоти пешниҳод ва таблоти шогирдон, касоне ки бо форекс машғуланд, касоне ки бо харду фурӯши асъори миллӣ, асъори тамоми дунё машғуланд дар МТ4 барои он ҳол як прогнози худ, як анализи худро пешниҳод мекунем. аз мо ягон камтар фоида расад ҳам ба трейдерони тоҷик хеле чи худро хушбахт ҳисоб мекунам. инак бо диққат бошед, ба терминал аҳамият диҳед. анализи ҳафтаи гузаштаро камтар дида мегузем. баъд камтар ба рӯзи душанбе, рӯзи 24 чӣ мекунем? иқтираш рӯзи 23 рӯзи душанбе камтар прогнози худро пешниҳод мекунем. бо диққат бошед. инак соотношение евро-долларро мебинем. соотношение евро-доллар дар ҳафтаи гузашта бениҳоят зона консолидация буд. ин зона консолидация ҳамин чиз ки дар як ценовой уровень чӣ мекунад? кор мекунад. инак чӣ хел гуфтем? евро-долларро дида мебарем. евро-доллар дар зона консолидация бозӣ кард. ин зона консолидация чӣ хел? зона коридор мекунад, консолидация мекунад. ҳар хел трейдерро ҳар хел номар мекунад. ин мазмуни зона консолидация ё коридор ҳамин аст ки дар як ценовой уровень фарз кунем дар ҳамин ҷо нарх чӣ мекунад? бозӣ мекунад. яъне коридор вақте ки боло меравад боз дар як уровень истодаашта бармегардад. вақте ки нарх поён меравад боз як уровень ба мебиёд. фарз кунем уровень 1.0774 мебиёд, боз ба баландшавӣ сар мекунад. ҳамин чиро чӣ мегӯянд? зона консолидация ё коридор мегӯянд ё флет ҳам чиз меноманд. акнун аз рӯи нишондоди стахастик бинед дар ин ҷо вақте ки кабуд аз боло сурхро бурид мо сел фурӯхта метавонистем. дар ин ҷо фоидаи худро ба даст оварда метавонистем. анаку вақте ки аз поён ба боло бурид дар ин ҷо байро истифода менависем. дар ҳақиқат дар як муддати 7-8 соат баъд боз чи нарх боло рафта истодагӣ. боз дар ин ҷо мебинем дар рӯзи чанд? дар рӯзи 19 январи 2023 боз вақте ки агар мо бо ҳамин стахастик амал мекардем, амали байро истифода будем мехардем, дар 1, 2, 3, 4 соат нарх боло рафт, мо фоидаи худро чи ба даст меовардем. акнун албатта ин чиз стахастик нишон дад, стахастик низ 100% нест, чунки дар 3-4 ҳолатҳо амали дурустро, яъне прогнози дуруст нишон дода бошад ҳам дар баъзе ҳолатҳо албатта чи ложни уровень ҳам мешавад. дар ин ҷо агарчанде ки бурида бошанд ин қадар нарх боло рафтагӣ нест аст. дар ин ҷо бурида бошадам ин қадар нарх боло рафтагӣ нест аст. бинобар ин чӣ хел ки медонед, ягон анализи дунё, ягон анализи трейдери дунё 100% нест. ҳама ҷо дар асоси соотношение статистика, яъне рӯи статистики ҳамин нишондоди индикатор кор карда метавонад. халос ман дар ин ҷо бинед боз аз поён ба боло буридагӣ аст. албатта дар ин ҷо нарх бисёр боло рафта, дар ин ҷо мо амали байро истифода бурда бисёр фоидаи худро ба даст оварда метавонем. анку дар рӯзона тайм фрейм мебинем, яъне рӯзона тайм фрейм ҳамин аст ки ҳамин свечаҳо дар давоми як рӯз чи тағйириёварашон нишон додагӣ, яъне свеча сабз шуд дар давоми рӯз. анакнун дар давоми рӯзонаҳо бинем гар бисёртар аниқтар нишон медиҳад. бинед ақони вақте ки мо ба ҳамин чиз амал мекардем, вақте ки индикатори стахастик кабуташ аз поён ба боло мебурид, агар мо байро зер мекардем чӣ мешуд? амали худро мо чӣ кор мекардем? ба даст меовардем. чӣ мекардем? фоидаи худро ба даст меовардем. анакнун дар ин ҷо нест вақте ки селро истифода мекардем, 1-2 рӯз 3 рӯз қурб чи поён рафта истодагӣ. акнун дар ин ҷо нест. боз як чизро мо фаромӯш кардем, вақте ки нишондани буратиноро мебинем. чӣ буд? як ҳосилшавии буратино. ин ба мо аниқ нишон медиҳад ки нарх чӣ мешавад? боло меравад. ҳосилшавии буратино дар поён, дар вақти поёнравии нарх буратино нишон медиҳад ки тренд худро тағйир медиҳад. аз ҳолати пастшавӣ болоравӣ ба вуҷуд меояд. ҳолати буратино дода мо амали байро истифода фоидаи худро ба даст овардан мо чӣ мумкин буд.
акнун ба чӣ мегузарем? ба разниси фунт стерлинг мегузарем. дар ин ҷоҳо низ мебинем дар ҳақиқат дар асоси ин амал мекардем чӣ мешуд? фоидаи худро ба даст меорем. дар ин ҷо ложни пробой шудагӣ бинед камтар 1 соат 2 соат 3 соат боло рафтагӣ баъд паст рафтагӣ. бана паст рафтагиаш ҳам амали стахастик аз боло ба поин сурхро бурид пастравии айро ба мо прогноз кард. дар ин ҷо амал карда низ мо чӣ фоида ба даст оварданамо мумкин буд. ана бинед акнун нишондани фракталро низ ба назар мегирем. фрактал чист? фрактал ин як индикатори трендив аст ба монанди чӣ? ба монанди параболик сар. яъне вақте ки параболик сар ва фрактал дар поёни свеча пайдо мешавад, ин ба мо нишон медиҳад ки тренд чӣ мешавад? васхадяша мешавад, яъне нарх боло меравад. вақте ки баръакс амали фрактал дар болои свечаҳо пайдо мешавад, ин ба мо нишон медиҳад ки курс чӣ аст? нисхадяши шуданаш мумкин аст. дар ҳақиқат чӣ шудагӣ? ҳамхел шудагӣ. дар боло пайдо шудагӣ курс поён шудагӣ, дар поён пайдо шудагӣ курс баланд шудагӣ. дар асоси нишондани параболик сар, фрактал ва индикатори стахастик мо метавонем прогноз карда фоидаи худро ба даст орем. амало ё сел ё байро чӣ чӣ ки дид дар ин ҷо ман ҳоло фунт стерлинг мебахшед биткоинро харидагӣ будам, лекин биткоин якбора чӣ нархаш поинроӣ сар кард. стоп-лоси ман амал карду дар ҳолати чӣ хел ки гуфтем бе стоп-лос мо амал мекунем дар ҳолати минус $202 дар ҳолати минус $213 ман худро аз зиён боз доштам. депозити ман дар $823 чӣ худро нигоҳ дошт. агар ман ҳоло амали стоп-лосро истифода мебурдам, ман ба фоидаи чӣ зиёд дучор меомадам. бинед $34 $60 $64 фоида кардам дар вақти фурӯхтани фурӯши чӣ биткоин, лекин $213 чӣ курс якбора поён рафт. ман ба воситаи стоп-лос зиёни худро камтар бошад ҳам нигоҳ доштам, вагарна боз чиз зиёд шуданаш мумкин. барои ҳамин ба рекомендатсия метиҳам ба шогирдон ки ҳам вақт дар вақти сделка албатта ба стахастик ва нишондодҳо сахт бо эътимод накунанд, албатта худро страховка кунанд, яъне стоп-лосро ба уровни зиёни камтарин нигоҳ доранд. чӣ хел ки ман нигоҳ доштам, ана бинед зиёни камтарин ки ман стоп-лоси ман чӣ маҳкам шуд, вагарна бинед зиёнатон чӣ зиёдтар мешуд. $400 $500 шуда мерафт ки ин бинед хатари чӣ зиёни ҷиддӣ аст. акнун мегузарем ба боз чӣ ба прогноз. акнун чизе ки бинед фунт стерлинг дар асоси стахастик дар рӯзи вай вақте ки стахастик аз поён ба боло бурид сурхашро, ин ба мо байро нишон медиҳад, ҳам фрактал ба мо байро нишон медиҳад ба поин, ҳам индикатори трендови чӣ параболик сар. ҳамин мо барои мо пас аст ки мо амали чӣ байро иҷро кардем. акнун USD нисбати японски йенро бинем. дар ин ҷо низ бинед мана амали буратино ҳосил шудагӣ. вақте ки амали буратино ҳозир шуд дар поёни тренд нисхадяши тренд, албатта мо интизор шавем ки тренд тағйир ёфта ба васхадяши чӣ табдил ёфта мумкин. дар ҳақиқат гуфтим мо дар амал чӣ татбиқ шуд, ҳаққони буратино амали худро нишон дод ки ҳосилшавии буратино тағйирёбӣ чиро нишон медиҳад? трендро нишон медиҳад. агар буратино дар боло ҳосил мешуд, тренд аз васхадяши ба нисхадяши чӣ табдил меёфт. дар ин ҷо баръакс аз нисхадяши ба васхадяши чӣ табдил ёфт. мана боз буратино амали буратино дар дарсҳои гузашта будем ки ҳамин амали буратино якҷоя бо стахастик агар якҷоя оянд, ин аниқ ба мо прогноз мекунад ки тренд худро дигар мекунад, яъне нисхадяши буд васхадяши шуд, яъне қурб пас омсагӣ буд болоравиро чӣ сар кард. бинобар ин дар вақти савдо, дар вақти хариду фурӯш трейдерро ба шумо маслиҳат метиҳам ки ҳамин чизҳоро ба назар гирифта савдоро ба вуҷуд оред, фоидаи худро ба даст оред. мана дар ин ҷо ҳолати чӣ аст? перепродажа аст, яъне ҳамаҳо фурӯхта шуданд, вероятности болошувии чӣ нарх аст. дар ин ҷо шумо байро истифода бурда метавонед. дар ҳафтаи чӣ оянда, дар рӯзи душанбе шумо метавонед чӣ кунед? ба сар дар омада амали байро истифода бурда, албатта стоп-лос монед,
تک پروفیت مونده عملی باید رو سرتید با سودای خود را آغاز کنید. یک بار چی گفتیم؟ ابرو پروگنوزی و استیه رو گفتیم. وید اکنون بعد پروگنوزی رو گفتم هم میمونیم. فونکسیون نیست. در روز دوشنبه شما میتونید در تایم فریم ری یک ساعت اگر بینیم اگر چی شده است؟ стахастик индикатори стахастик аз боло ба поён сурхро бурда истодааст. вероятности чи аст? вероятности пастшави нархас шумо амали село истифода бинед рӯзи душанбе. дар таймфрейми 4 соате мебинем. дар таймфрейми 4 соате гуфте достааст ки харид, яъне курс боло рафтан мумкин аст. дар рӯзона низ, дар таймфрейми рӯзона низ де ҳолати чӣ савол аст. оё поён меравад, оё боло меравад, چی تعیین نیست، انیق نیست. بنابراین شما من مثلا میگم که در دوام‌های 1 ساعت 2 ساعت شما میتوانید سیل کنید، لیکن وقتی که تغییر یابی آن را در عمل میبینید، این وریاتنستی کمتر سویچ بالا رو هست، شما میتوانید در سیل رو با چی برگردونید. یعنی 1 ساعت 2 ساعت سیل رو انتخاب کنید و بعد وابسته به تغییریابی، یعنی حالت تغییریابی سویچ شما میتونید عملی بای رو استفاده برید. 1 ساعت 2 ساعت اول سیل مثلا میتونم، بعد 3 ساعت وابسته به شرایط بای رو تشکیل کنید، چون که вероятности از روی индикатори 4 ساعته چی رفته است، کورس بالا رفتنش ممکن نشان داده است، لیکن در 1 ساعته پایان رفتن نشان داده است. یعنی البته تاثیر индикатори، تاثیر نشان داده 4 ساعت روزانه نسبت به 1 ساعته چی بزرگتر است، سخت‌تر است، چون که در دوام روز، در دوام یا 4 ساعت کورس کمتر کرکسیا داده چی بالا رفتنش ممکن است. اکنون میبینیم به یورو دلار. این هم به مانند فونکسیون 1 ساعت 2 ساعت کمتر کورس پایان رفتنش ممکن است، بعد چی شدنش ممکن است، بعد بالا رفتنش ممکن است. این شما و کسانی که نمیخوان زیان کشن، من با هم مثلا میدونم که کمتر انتظاری کشن 1 ساعت 2 ساعت وابسته به تغییر کورس، بعد عملی بای رو استفاده برن، استاپ لاس تیک پروفیت مونده فایده خود را به دست آورن. در روزانه نیست گفته شده است که وریاتنستی بلندشوی چی است؟ نرخ است. اکنون اوستیسی شاف رو میبینیم. در روزانه قرب پس روی را نشان داده است، چون که هم استخاستیک پایان هم فرکتال در بالا ایستاده است. وریاتنستی پس شوی قرب است. در 4 ساعت میبینیم. در 4 ساعت نیز پایان روی قرب است. در OSV نسبت شویچارسکی فرانک. در بیت کوین میبینیم. در بیت کوین چی است؟ علاقه اول پایان رفته ایستاده است. حاضر پایان رفته ایستاده است. من در نزد شما عملی سیل رو تبدیل میدیم. ببینید سیل رو تبدیل دادم. البته چی میمونم؟ ببینید تیک پروفیت و استاپ لاس رو میبینم. تیک پروفیت رو در اوروینی ریاضی گشت برعکس بلندشوی نرخ رفته ایستاده است. اکنون میمونم من 23.033 استاپ لاس میمونم. 23.033 تیک پروفیت که جا میمونم در 22.900 تیک پروفیت میمونم. در 22.900 تیک پروفیت برای چون نشد عملی سیل باشد. 22.500 هم میبخشید، در اینجا خطا شده است. 22,500 بگذار باشد 600. 22,300 باشد. 22,300 باشد. 22,300 آنها حاصل شد. آنها بینید اگر وقتی که прогноз ما оправдан میگرده به تیک پروفیت میآید در 344 دلار ما محکم میکنیم فایده رو. وقتی که برعکس قرب بالا میشود من در 389 دلار زیان من با زیان چی محکم میگردد. یعنی شما میتوانید به حضور به کار خود آواره شده گردید. وقتی که استاپ لاس تیک پروفیت رو میبینید به حضور به دیگر کارهای خود مشغول شده میگردید. در زیانی که شما اومدید محکم میگرد، در فایده که شما گذاشتید البته فایده رو گذشته خودش پروگرام چی محکم میکنه. اکنون تیلا رو آنالیز میکنیم. تیلا نیز در تایم فریم 1 ساعت گفته ایستاده است که چی کنید؟ فروشید. یعنی فروشید.
стахастик ба поён буридагӣ амали ранги кабуд ба сурхо ба поён буридагӣ ин вероятности поёнравии нарх аст. бинобар шумо амали селро истифода баред. дар рӯзи душанбе насиб бошад. дар таймфрейм 4 соате мебинем. дар 4 соате низ ба поён рафта истодааст. дар таймфрейми рӯзона чи аст? ноаниқ аст. ноаниқ аст, яъне боло рафта истода гуфта буридзос стахастик, лекин чи аст? ин чунки дар уровини перекупленности аст, дар 80% аст, яъне ҳама харида шудан, яъне вероятности бо пастшавии нарх аст. ман ба шумо рекомендация метиҳам ки чи амали селро истифода баред, албатта stop loss ва take profit истифода бареду баъд дида ба ҳолатҳои тағйирёби курс кори худро чи давом диҳед. акнун мебинем ба австралийский доллар ва новозеландский доллар. новозеландский доллар ва австралийский доллар нисбати тилло мутаносиби роста аст. вақте ки тилло поён равад, ин ҳам поён меравад. вақте ки тилло баланд шавад, ин ҳам баланд. чунки бисёри австралийский доллар конҳои тиллои зиёд доранд. дар асоси истеҳсоли тиллои онҳо, конҳои тиллои онҳо, албатта давлат қурби пулаш баланд мешавад вобаста ба тилло, чунки бисёр вақт тиллоро австралия чӣ мекунад? экспорт мекунад. акун новозеландский доллар ҳам чи конҳои тилло дорад ва новозеландский доллар ба иқтисодиёти австралия зич вобаста аст, чунки доду гирифт мекунанд ду мамлакат бо давани худошон, яъне молҳоро ба якдигар мефурӯшанд, мегиранд. вақте ки австралия баланд шуд, новозеландский иқтисодшам низ баланд мешавад. иқтисодаш вақте ки австралия паст шуд, новозеландский доллар иқтисодаш чӣ мешавад? паст мешавад. яъне ҳар се ҳошон ба якдигар чӣ ҳастанд? мутаносиби рост ҳастанд. акнун читам ки дар дарсҳои гузашта гуфта будем, евро доллар, фунт стерлинг доллар якдигаршон мутаносиби роста, лекин доллар нисбати японский, доллар нисбати швейтсарский франк ба фунт стерлинг ва евро доллар мутаносиби чи чап ҳастанд. вақте ки инҳо қурби инҳо баланд мешаванд, доллар нисбати япония иена ва доллар нисбати швейтсарский франк чӣ мешавад? баръакс мешавад. боло шавад паст мешавад, паст шавад чи боло мешавад. дар амал мебинем мана фунт стерлинг ин паст шуда истодааст, фунт стерлинг баланд шуда истодааст. швейтсарский франкро мебинем. швейтсарский франк мана паст шуда истодааст, фунт стерлинг чи баланд шуда истодааст. мана бинед. накунун евро доллар, фунт стерлинг, тилло, биткоин ҳамошон ба якдигар чи ҳастанд? мутаносиби рост ҳастанд. акнун доллар, японский иена, швейтсарский франк, ҳама инҳо ба ҳар се панҷи имеҳо чи ҳастанд? мутаносиби чап ҳастанд, баръакс ҳастанд. бинобар дар вақти савдо кардан, дар вақти хариду фурӯш кардан ба трейдерҳо ва шогирдон ман рекомендация тавсия метиҳам ки ҳамиҳоро назар афканда сделкаи худро ба фурӯхтан ё харидан чи табдил медиҳад. вақте ки дар евро доллар шумо ягон чизро мехарид, бай мекунед, дар доллар ва японский иенга шумо бояд чӣ кунед? фурӯшед, яъне баръакс амал кунед. ин буд прогнози ман нисбати оянда, ҳафтаи оянда. бо мо бошед. ман боз ягон навигируи барояд нисбати иқтисодиёти дунё, нисбати мисол фундаментални аз ягон рӯзи душанбе ягон навигируяд албатта барои шумо хабар метиҳам. бо мо бошед, ба канал обуна шавед, лайк монед, тавсия диҳед, рекомендасияи худро, фикру дархостҳои худро гӯед. ман хурсанд мешавам. худоҳофиз. бо мо бошед дар дарсҳои оянда.